ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас сиҳат саломат хонобод сарбаланд ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарони азиз, ди сарғиноҷини фурӯшӣ ба навор мегузорем. баҳри шумо яктаи лайка дареғ надорад, касе бахил набоша, агар яктаи лайка бизана баҳри ҳамаи ғиноҷинакҳои беҳтарин. бародарони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар. рақамҳои телефон 117 38 98 78. бародарони азиз, тамошо кунед молар чӣ хел моли фасони базебай. хитон хулосаборӣ кунед бародарони азиз, моло нархошон нархҳои дастрасанд. доставка ҳисоби канали Бухтар Сити ройгонай. ҳозир як баҳри моло камтар сухан мекунем бародарони азиз, баъд мегзарем ба нархи навои моло. мол ғиноҷини ё шакай ҳамин рӯз худо расмо ҳамин ноҳияи қимсангир харидорӣ кардем. мол ҳамин рӯзашда бақатала буд, рости гап акмо намонда. касе ки харидорӣ мекунад баҳри дили худаш якта моли маъқул ба қачаи маъқул дар бордор кунад, агар беҳтарин мол мешавад. молам моли базибака не пешам тамошо кунед. моли шведия бародарони азиз, моли простой мол нест. ягон ҷои ваҳму воҳимашам нест. одами молшинос худаш мешноса, хулосаборӣ мекунад бародарони азиз. комментарияда хитон фикр ақидотона бинависед. суханои нек бинависед бародар, суханора хуб ша бинависед. муомиларам хуб доранд иншоалло. молам нархҳои дастрасам ҳастанд. моли рақам 1 аблоҷон як тарбкашни пеш як хадавойша нишон тед. не қафои мол бародарони ғалсай халтасинаи зурам дорад. беҳад халтасинаи базибак дорад бародарони азиз. масъалаи аҳлишам аҳлай. бе ягон чӣ меқапӣ мола танаша ҳамаша мебинӣ. масъала аҳли ҳамаш дар ҷоша бародарони азиз. масъалаи хӯрдан ҳамаш аҷоибот молай. бародарони азиз, якта карпати дига бародарон рақами даш ира моли фасоне моли ғалсай моли дарозида дарозе бародарони азиз. ҳозир иша мо хушур меқапа бачаам навор мекунем, тамошо кунед. бачаҷон бандура бародарони азиз, рақами даш моли беҳтарина ишам ягон ҷой ваҳму воҳимаш нест. хулоса ки моли хуби хубай. як бор тамошо кунед ҳамаша қафои ғалс хушурам дора. ишам халтасинаи зур дора. касе ки насиб карда боша худованд ёра мол куна беҳтарин мола. не ишам ай пеш бибинед. пешони қашқа, гардани хубан ранг бақа гардан дора бародарони азиз. масъалаи аҳлишо беҳад аҳлам ки лубой хел меқапӣ танаошуна намеҷим ба. бародарони азиз, такрорам ша як бор дига мо хотиррасонем ки моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар. собиқ ном Қурғонтепа, номерои телефон 117 38 98 78. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар. бо як бор дигар такрор мешавад, нархҳои мол 12500 сомонӣ, муомилаи хуб доранд, доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон. не бародарони ҳарчу якҷоя моло нархош 12500 сомонӣ, муомилаи хуб дорад бародарони азиз. ҳарчанд чочу пари хуб дорад, ғиноҷинакҳои беҳтаринанд, сортошонам сорти нағзанд. по пари ғафси хуб доранд, светошонам хадавои светанд бародарони азиз. касе ки харидорӣ карда мебошад дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта мешаванд. занг бизанед, харидорӣ кунед. як бор дигарам такрор шуда, рақамҳои телефон 117 38 98 78. моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар. занг бизанед, харидорӣ кунед. то наворҳои оянда худоҳофиз.